дар сабқати болоравии нархҳои маводи сӯхт дар тоҷикистон гази моеъ тақрибан ҳар рӯз ба рекордҳои нав даст ёфта ба марзи 10 сомонӣ барои 1 литр наздик мешавад. болоравии бесобиқаи нархи газу бензин сокинон хусусан ронандаҳоро ҳайратзада кардааст. ҳозир 8 сомония саҳарӣ мере 8 сомония абети меои 8:20 бега мере 8:40 дар рӯз дубор нарх тарғиб меёвад. намедонам ай кадом ҳисоб боше. ронандаҳои мусофирбар мегӯянд бо ин қиматҳои гарони маводи сӯхт тақрибан даромад надоранд ва пули ёфтаашонро ба ҷайби моликони фурӯшандагони маводи сӯхт мепардозанд. фоида ака ягон чи надорад. хеле 4 одам мегирем 3 сомонӣ мерем. худиш 12 сом мешавад, мо 10 сом бензин рехтесем. ягон хел фоида нест ака ҷон. газ ҳам 8 сомону 50 дирам. ина заправка ва бензоил бо 9 сомш кадай. охи модам ҷаврай намешавад. газ қатӣ бо кам мегардем, тамоман кам мегардем. гароншавии қимати маводи сӯхт рӯи ҳама гуна молу маҳсулот таъсир расондааст, ки дар ниҳоят бар зарари ҷайби мардум тамом мешавад. бозоршиносон як сабаби болоравии бесобиқаи нархи маводи сӯхт дар тоҷикистонро ба рақобати носолими ширкатҳо ва монополияи бозори маводи сӯхт аз сӯи чанд ширкати бузурги воридкунанда медонанд. ба қавли онҳо ширкатҳои бузург ба хотири берун кардан аз бозор дар фасли баҳор қимати гази моеъро аз арзиши аслӣ поин карда ширкатҳои хурдро муфлис карданд. он ширкатҳое ки ширкатҳои хурде ки нав бозингарои наве ки пайдо шуданд онҳо муфлис шуданд, имкониятҳоро аз даст доданд. ширкатҳои кӯҳнае ки аллакай инҳисори бозорро инҳисорӣ кардаги буданд, онҳо аллакай бо воситаи баланд бардоштаи нарх хароҷотҳое ки нархро паст карда буданд аз ҳисоби ҳамин онҳо хароҷотҳои худро акун баргардонида истоданд. фарз кардем 2 сомон 3 сомон онҳо нархро поён мекарданд ба зарари рақиби худ, акун 2-3 сомон 4 сомон нархро мебардоранд ба зарари мардум. акун 1 баробар кам захира кардани гази моеъ аз сӯи ширкатҳои воридкунандаро сабаби дигари боло рафтани нархи он медонанд. инчунин маҳдуд шудани воридоти маводи сӯхт аз қазоқистон ба болоравии нархи он таъсир расонидааст. дар 6 моҳи соли ҷорӣ ба тоҷикистон 500 000 тонна маводи сӯхт ворид шудааст, ки нисбат ба соли гузашта 70 000 тонна камтар аст. ба тоҷикистон маводи сӯхт асосан аз қазоқистон, русия ва қисмати ками он аз туркманистон ворид мешавад.